дар ин дарс касрҳои ҷамъашонро мебинем. Чӣ рақамҳои касриро ҷамъ карда медонем. Пес аз кор кардан як ба хотир биёрем. Каср аз чӣ иборат? Аз сурат ва махраҷ. Дар ин ҷо дида метавонем рақаме ки дар боло аст, мо инро сурат мегӯем. Хатче дар ин байни, яъне хати касри аст, ин ҳам махраҷ мебошад. Яъне ҳозир ҷамъи рақамҳои касриро аз назар гузаронем. ҷамъи рақамҳои касрӣ чӣ хел аст? Масалан дар ин ҷо оварда шудааст. Мисол бинед: а тақсими б ҷамъи с тақсими б ҷамъи д тақсими б. Агар махраҷҳо якхела бошанд, мо инҳо дар як махраҷ умумӣ гирифта суратҳоро ҷамъ карда метавонем. Масалан дар ин ҷо с тақсими 7 ҷамъи 2 тақсими 7. дар ин чӣ хел ки дида метавонед махраҷҳо якхелаанд. вақте ки махраҷҳо якхелаанд, мо дар як махраҷ мегирем, 7 менависем ва суратҳоро ҷамъ мекунем ва ин ба 5 тақсими 7 баробар мешавад. ин мисоли як гӯем. Мисоли ду боз мебинем се намуди рақами касрӣ дорем. махраҷҳо якхелаанд. вақте ки махраҷҳо якхелаанд, дар як махраҷи умумӣ гирифта суратҳоро ҷамъ карда метавонем. ва ин ба чанд баробар? 7 ҷамъи 2 9 9 ҷамъи 12 тақсими 11. чӣ хел ки медонед, агар сурат аз махраҷ калон бошад, ин касри нодуруст аст. ба касри дуруст гардонем, яъне ба рақами бутун. мебинем дар даруни 12 чандта 11 аст? Як дона аст ва ин ба як бутуну 1 тақсими 11 баробар мешавад. саволи охиронро бинем. дар ин ҷо ҳам чӣ хел ки дида метавонед махраҷҳо баробаранд. махраҷи умумӣ ба 9 баробар аст. 9 менависем ва суратҳоро ҷамъ мекунем. 5 дар ин ҷо ки манфӣ аст, ҷамъ ва тарк мешавад. боз ҳаст, плюс минус мешавад. ва дар охир агар инҳоро кор кунем, 5 минус 3 2 2 минус 1 1, яъне ҷавоби охир 1 тақсими 9 аст. акнун бо рақамҳои бутун бинем. вақте ки мо рақамҳои бутун дошта бошем дар касрҳо, рақамҳои бутунро алоҳида кор мекунем, касриро алоҳида кор мекунем. яъне чӣ мекунем? дар ин ҷо як бутун аст, дар ин ҷо ду бутун аст. дар инро алоҳида якбо ҳисоб кунем, 1 ҷамъи 2. касрҳоро ҳам дар қавзи алоҳида гирем, алоҳида ҳисоб мекунем. 1 тақсими 3 ҷамъи боз 1 тақсими 3. дар ин ҷо бутун 3 бутун дорам ман, плюс дар ин ҷо мебинем махраҷи умумӣ дорам, суратҳоро ҷамъ мекунем, яъне 2 тақсими 3 ва ин баробар аст ба 3 бутуну 2 тақсими 3. саволи дигарро бинем. дар якум рақам 2 рақами бутун дорам, дар ин ҷо надорам, яъне 0 аст, дар ин ҷо 1 аст. инҳоро чӣ хел ҷамъ мекунем? 2 ҷамъи 0 ҷамъи 1 бутунҳоро ҷамъ мекунем, плюс 2 тақсими 7 ҷамъи 3 тақсими 7 ҷамъи 1 тақсими 7. бинем бояд бор рақами дуюм ки ягон рақами бутун надошт, барои 0 навистем. бутунҳоро ҷамъ кунем, агар дар якум қавс 3 баробар мешавад. ҷамъи дуюмаш ба 6 тақсими 7, яъне ҷавоби охир ба 3 бутуну 6 тақсими 7 навишта метавонем. саволи охиронро кор кунем. боз бутунҳоро агар гирем, минус 3 ҷамъи 2 ҷамъи дар ин ҷо каср ки бутун минус ки сар мешавад, минуси 5 тақсими 11 ҷамъи 3 тақсими 11 ва ин ба чанд баробар мешавад? минуси 1 ҷамъи даруни қавс дуюм ба минуси 2 тақсими 11 ва инҳоро як навишта медорем, минуси 1 бутуну 2 тақсими 11. ин буд ҷамъи касрҳо.